Биен, ҳамин мисол дар ҳамин ҳамин аҳли динда ҳама иштирок кунед, ҳамин бачаҳои раҳдурӣ, бачаҳои ғарибӣ ҳама биен, ҳамин иштирок кунед дар ҳамин тӯи ҳамин аҳли дин. Ин ка гуфтам, 10,000 гу харим гӯш. То ҳамун 10,000 метавонед, ҷонтон халос? Не, 10,000 гу, ки фақат шумо 10,000 ба биёрем, курта, куртаи духтарака мекунем. Дига ина мисол буфеда, ина шифоньер, чархайда, пушуку пар, конин полин, ҳама ҳамора гу. Дигаша дар хона мекунед. 10,000 мара меёрем, мекунем гу, баъд келина мебарем. Ман ина бо ай ҳама ёрдами кардаги шумо хонама хайна хела хела беҳбудӣ ки раҳмат, ки мисол ки надоштум шароите, ки ман ҳамин хонара андака дуруст кунам. Хайна хела хела ман ҳамин кори кардаги шумо, раҳмат ба шумо, ки худо аҳ дасти ка ман набинем, ҳамёра бикунам. Баъди Рамазон мегум, кӯшиш кунем, ки ҳамин келинама ба хона биёрум. Мисол, сатҳи шароити зиндагӣ, мо дар қишлоқ зиндагӣ, рӯзиш мешавам, меоем, мехӯрем. Мо кӯд рафтем, аҷир гов мол рафтем, мисол бигирем. Раҳим Продакшн. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони сомонаи Раҳим Продакшн. Инак мо боз ба дидори падару модари акаи Чила ба Кангурти Бостонӣ омадем ва сабаби омадани мо дар он аст, ки омадем, ҳамроҳи падару модар суҳбат кардем. Хостем, ки келине ки ёфтагиян, яъне зани ояндаи Чила, оиди анамо маслиҳат кунем, ки кай туя монем, расходи туй ҳамаша мехоҳем, ки анами муроҷиати падару модари Чила ба ҳар яки шумое, ки мо чӣ қадар маблағ дига монда, агар ҳамира ҷамъ кунем, ҳама шава, иншолло, аввалу охир Худованд, баъди моҳи шарифи Рамазон туи акаи Чила баргузор мешавад дар Кангурти Бостонӣ. Боз мо таърихи рӯзша ҳатман аниқ мекунем ва суол мекунем аз модари азиз. Модарҷон, сози хубӣ? Хеле буд надидему дина бо омадем ба дидори шумо. Ва камтар гап мезадед, ки ҳамин кор ҳақиқат дорад. Шумо рафтен, диден, арӯсе ки акаи Чила хиш кардагӣ буд, ба шумо писанд омад. Мисол, падару модараш рафт омад ай куҷое? Камтарша гап мезаден, ана мардуми ғариб мефаҳмиданд. Бачаҷон, мо ҳами термини гирифтагимона ҳами аҳлидин худиш ёфтак, ҳамира аҳлидин ёфтак. Мо хай ҳамира рафтем, айрегар рафтем, ҳами хай духтарака дидем, духтарак суд, хай биёбрамон кардам, хушрӯ суд, хай маъқул шикардам. Рафтум, хай духтарака дидем, омадем, хай қалим ка гуфтам, 10,000 гу қалим гӯш. То ҳамун 10,000 метавонед, ҷонтон халос? Не, 10,000 гу, ки фақат шумо 10,000 ба биёрем, курта, куртаи духтарака мекунем. Дига ина мисол буфеда, ина шифоньер, чархайда, пушуку пар, конин полин, ҳама ҳамора гу. Дигаша дар хона мекунед. 10,000 мара меёрем, мекунем гу, баъд келина мебарем гу. 10,000 фақат, очаҷон, барои хонаи духтардор амети, барои сара либосаша. Лек чизе ки дар зиндагии духтар аст, курпачаву исуси, расход ба гардани шумо. Гиза гу, ба гардани шумо. Хай хабара қабул кардамаку, хайна омадамаку, хай боина иқай ки ёрдам карден аҳлидина, раҳмат ба ҳамаи ёрдамои хай кардагитон. Ман ина бо ай ҳама ёрдами кардаги шумо хонама хайна хела хела беҳбудӣ ки раҳмат, ки мисол ки надоштум шароите, ки ман ҳамин хонара андака дуруст кунам. Хайна хела хела ман ҳамин кори кардаги шумо, раҳмат ба шумо, ки худо аҳ дасти ка ман набинем, Худованд ҳамеша сарбаланд бошен. Ман мисол ҳамин корра хай кардам, хела хела мо дигаргун шудем. Раҳмат ба ҳамин шумо, ба ҳамин кори кардагитон. Хай ман ҳамин келин наёфтум, фақат ман бояд ҳамин қапала барам битум, ҳамёра бикунам. Баъди Рамазон мегум, кӯшиш кунем, ки ҳамин келинама ба хона биёрум. Дидем, дӯстони азиз, агар расход, агар дастгирие, ки мисол шумо ба падару модари Чила ва акаи Чила кардем, боз дар комментариҳо нависем, ки тӯи Чила каяй. Боз як картаи дига моне, ки бо мо ҳама каса дастгирӣ кунем тӯиша. Иншоалло, бо агар Худо насиб карда бошад, ду ҷуфти муносиба мо якҷо кунем, мисол, тӯиша бо тӯя сабт мекунем, ай оши наор, ай ҳамаш то охирша барои шумо мепартоем, ки чунки ҳамаи дастгирӣ аз ҷониби шумо шидисай ба мо. Дӯстони азиз, и картаи акаи Чилай, яъне ба ному насаби худаш. Ному насаб чи акаи Чила? Аҳлиддини Сафарзод. Ина номери карта як бор дига бо мо талаффуз мекунем, дар зери видео нависта мешавад: 50 58 27 03 65 42 21 45. Ба номерои дастии акаи Чила регистрация кардагиам. Чанда номерои дастита гап зан? 909 93 79 76. Ина дидем, дӯстони азиз. Ва якда суол дига ай падари меҳрубон оғоз мекунем. Шумо рафтен келина дидани, шумоам рафтен, чӣ хел дай муносибат? Одамои сол пешвоз гирифтан, афтои хушу кардан, хай хӯрдем. Меҳру муҳаббату итари дӯстдорӣ ҳама буд охи? Яъне ба шумоам нест писанд омада? О, на. Чиларам бурда будем? Не, на бурда. Я хадида будам, одам хел мафуқ. Мафуқ кадан ба то табра. Ки падарҷон, модарҷон, вақте ки чила ҳамун духтара ёфт, розигии шуморо гирифт, ки ман ҳам хел одам ёфтам, чӣ кор кардан дар кор? Рафта дида. Духтара омад, духтар. Ту маъқул чӣ? Гу ки маъқул чӣ гуфта гу. Хайр, метунам та бари бибинем. Чила келини нозанина чӣ хел ёфтӣ? Сабаби якҷо шидани шумо сабаб дар чӣ шид? Занги телефонӣ дар ягон ҷо дидем? Занг телефонӣ қадӣ. Ай пеш қатӣ бо хӯрдем? Рафтам Душанбе, париш кардам, омад. Условиёи хита мондия дар зиндагӣ? Баъд розигӣ дода? Розигӣ дода. Тамом, ту мада маъқулӣ? Маъқулӣ мада. Яъне худо хай хушбахт он кунад. Мо умедвор ҳастем, ки бо як олаи дига хушбахт мешавад. Падарҷон, модарҷон, оиди зиндагӣ хитон, оиди фарзанд ҳамаш фаҳмондем, ки пага наган ки хеле мисол сатҳи шароити зиндагӣ мо дар қишлоқ зиндагӣ мекунем, рӯзиш мешава, меоем, мехӯрем. Мо кӯдафтум, аҷира гов молафтум, мисол бигирем. Ина агар гов мола нигоҳ мекунем, кайпои гов мерӯем, ҳавли мер авқот мекунем. Мисол баъд ғарғар нашавад, ки кор буду, ман наместам, ма кор шаҳр мерам, ман туи тари нашавад. Инегу ман ҷа местам. Ҳа, ман ба кала гирифт. Розигӣ дод. Келин ягон кор мекунад? Келин ман як сол дига ки мондагӣ буд. Як сол нохонда буд. Ман ҳама бихондаам. Аю хотя фарзанд касабитон мегирифт. Барои ҳамин фарзандум, мисол ҳамин аҳлидин чизе ки гуфт, мо хай майлу гуфтем, ҳамин хел. Мақсад, дӯстони азиз, падару модари Чила, мисол акай калонам буда, акай Чила, ки як бор мисол соҳиби бахт кардам, мутаассифона бахт барои акай меҳрабон баландӣ накард. Мисол чӣ проблемаҳое шид, ба кадом хотир буд, дӯстони азиз, ки ҳамаша фаҳмондан хуба. Мисол пага гапи чапи мардам айҷа гап мебуроя, айҷо мебуроя, ҳамаша мисол ина падар модар фаҳмонд ҳамаи зиндагио. Иншоалло, ки бо шербачаҳо, бо мардуми маҳалла ҳаст, нафарое ки ҳоло тӯй сар мошида, ҳама айпаи давода бо дастгирӣ ай ҳама тараф ба нисбати падару модари Чила, акай Чила, хешу таворо, наздикон, шахсиятҳое ҳастанд, ки саҳми худшона гузоштаестанд. Дӯстони азиз, агар бо мо ҳам ҳамакаса якҷо шем, бо як саҳмаки хурди дига ба падару модари Чила, ба акаи Чила бигзорем, иншаалло, ки тӯй дар сатҳи олӣ мегузарад. Баъд Чилаҷона нависанд, ки барои чӣ сайёра маҳина аё нагирифтӣ, ин мена рафтӣ, ай хиди ӯ лави дунё гирифтӣ. Иҷода дига мақсад сайёра маҳина дига арӯс набуд, ягон кас наёфтана? Чӣ ба? Ҳамин вақте ки ҳами аҳлидина ки дид, духтарак дар ҳамун ҷо ки мана маъқул шид, ман акҷо ки ман ҳами так телефонҳо ёфтум, гуфтум, чӣ қа маъқул шид? Гуфт, маъқулм шид. Бо баъде ки раҳ охирӣ кардам, бо пурсидам, хоҳиш манда адел пурсидам, ча гуфт, ки мара маъқул аст. Гуфтум, хайр, маъқул биша, пушаймон намешавӣ? Гуфт, не, гуфт, ман мегирам, гуфт. Бо телефоном кард, ки холаҷон, хай шароит дошта бошем, тезхай хай биёрем, ҳами кора гардон кунем. Ман гуфтум, майли, хай мекунем, камтар чикр мекунем, бо ҳамин хай гап дод мешавад. Бо то ҳадди мо гуфтум, ки ин қараи дур буда, хай хотири фарзандам, гуфтум, аҳлидини касалманд дай, гуфтум, хотири ҳамира мебинам. Беғарз гуфтум, як бачаи дига бо дорум, ҳамин хеле мардаш нест, касалманд, 87 таваллудиш. Хай барои ҳамин ки бояд ман ҳамин корро ташкил кунем, гуфтум. Барои ҳамин гуфтум, ҳамаша ба кала гирифт. Иншоалло, бахти Чила дар рӯш ҳуй шава, ҳама аниқ шава. Тӯйш дар рақсу бозӣ ҳофизӣ мекунӣ охи? Насиб бояд бикунем, ака, бояд ҳами медорум, ки ҳами бачам бояд бикунем да ҳами чизе ки ҳами ҳами ҳавас ҳами аҳли дина бояд бикунем. Мисол ки ҳама бин ҳами мисол дар ҳами ҳами аҳли дин да ҳама иштирок кунем да ҳами бачаҳои раҳдурӣ, бачаҳои ғарибӣ, ҳама бин ҳами иштирок кунем дар ҳами ҳами тӯи ҳами аҳли дин. Иншаалло, ҳама ман бовари комил дорам. Аҳли дин ҳанқолош дусегудагӣ кардеста, хай зиқ мешам, мебинем. Хай на, иншолло, иншолло, модарҷон, ҳамин хушбахтии фарзанди шуморо ҳамин солу ҳамин макону ҳамин сол ҳамин дақиқаҳо да кашидагӣ будай. Рӯзе ки якуми мо ман мисол ҳамроҳи шумо барнома кардам, шумо умед надоштем, ки мисол як каса чила мегирад. Не ки чила то Душанбера, то куҷойра рафт, то кадом ҷойҳое буд, ки номаш буро ҳатто. Мисол бачаҷон, хози ки иқа бачаи мара буди, иқа ҷоҳра гарм, ман хурсанд шудам, ки бачаи мара ки имрӯзи омади мурди. Ман саҳар бега дуои тира метем, ки Худованд тура умр дароз бисаву раҳмат ба падару модарте, ки Худованд тура ҳамин хонаи мо овард, ки ҳамин фарзанди мара ба кин куҷоҳо ту бурдӣ. Душанбе Душанбе мефаҳмид бачаи ман. Иншолло, хайра бо, иншолло, ки мо дастгирӣ барои як рӯз кардагӣ нестем. Фақат ҳар як одама дастгирӣ аз муомила, феъли, рафтору кирдори худаш мекунад. Мақсад, агар ки мо амира ҳурмат кардем, бо моро ҳурмат кунем, иншолло, то рӯзе ҳастем, айбар мо дуруш намекунем, бо дастгирӣ мекунем, бо ха як ҷои коршам иншоалло таъмин мекунем. Ҳама чиз ба розигии Аллоҳ мешавад, ҳама чиз сабабгор Худованда. Мо як сабаб мешавем, ки меем, ҳамон рӯз сабаб шудем. Модар, падар ҳеҷ боварӣ надоштанд, лек нигоҳ ка, ки имрӯз мо дар бораи Чила ҳатто рӯзи зангириш гап задесем, ки дар фикри хаёли ягон тай мо набуд. Мо гуфтем, ки оли саҳнаткор мекунед, саҳнача мекунед, тари тари. Нигоҳ ка, дар рӯзи ҳоз бо мо барои баррасии тӯйш гап задесем ва ба мисол аррусу хонаводааш фаҳмондем, ки Чила мисол ҳаҷвнигораи, саҳна бозӣ мекард, фаҳмондем. Бо худ фаҳмонд. Пурсид, ки чӣ кораи бачат? Гуфтам, бачам хеле ту кораи. Барашки накунӣ, да беғаз амиёд гап хатибу накунӣ, да хатиб ман ё чиз мекунам, да аиво бераҳа накарда, аиво бераҳа хатиб меки чизе меки. Мисол, дари хонаи шумо дидем, ки мисол духтаро акаш дар ҳазр саҳна амро талаб мекунем, мо шӯхӣ мекунем, не ки дар асл ҳама мисол апаву хоҳарем, дӯстем, рафиқем. Асл байни ҳар як шахс вақте ки дӯст боша, як шӯхӣ, як ҳазл ҳаст. Иншолло, Чила беҳтарин инсона, бовари комил дорем, ки агар дастгирӣ кунем, беҳтарини беҳтарин мешавад. Ва очаҷон, иншолло, мардуми ғариб дастгирӣ мекунад. Дар охир як дуои нек ба кулли анам мардуме, ки боз дастгирӣ мекунад, ба акаи Чила, ба мо. Парвардигор, Худои таоло, ака ҳами бачаҳое, ки дар ғарибиҳои мардум кор мекунанд, дар раҳ дури, Худованд Парвардигор умри дарозтон бута, вақти хушон бута, хока бигиранд заршон, ҳамеша сарбаланд боша. Аллоҳ акбар. Худо нигаҳбон, дӯстони азиз. Худои таоло, бачаҷон, Парвардигор, аҳ, дасти кама набиниву ҳамешаи сарбаланд бошиву падару модарта раҳмат гаи фарзанди калонкаги моро дастгирӣ карда, мо хеле беҳбудида растим. Ҳазор раҳмат шумо дам, очаҷон, ҳазор раҳмат, ки чунин дуои модаронаро ба мо дареғ надоштем. Ҳазор раҳмат, калон, дӯстон, ҳазор раҳмат, очаҷон, дар хоки потон мебурам. Дӯстони азиз, Аллоҳи меҳрабон нигаҳбон то барномаҳои оянда, иншаалло. Барномаҳои оянда ҳамроҳи падару модар рӯзи тӯи Чилара муайян кардан мешавад. Фақат интизор бошед, дастгирия фаромӯш накунед. То барномаҳои оянда.